салому алайкум бо ҳамаи шумо халқи тоҷик. Ман бо шумо Муҳаммад Сидиқ ва ин канали Олами ТВ. баъзе инсонҳо аз даст ё аз дигар узви бадан мемонанд, таслими беморӣ мешаванд ва як хел инсонҳои дигар дар ҳолати беморӣ бо технология ончунин шавқу ҳавас доранд ки мо ҳатто фикрашро карда наметавонем. бо фикри ман аз ин намуди технология хеле дур ҳастем, лекин як маъюб аз Индонезия ин намуди технологияро сохт. вақте мо шумо мефаҳмем дар кадом шароит сохт, бо фикри ман гӯшҳоятон меҷунбад. шинос шавед, ин Ваяна Суэндра, сваршик аз Индонезия. як чанд сол пеш касали дил шуда буд, дар натиҷа дасти чапи ӯ аз кор монд. дар ҳолате ки Ваяна сваршик мебошад, наметавонист корашро пурра анҷом бидиҳад, вале ӯ дилзада нашуда ва бо як даст шурӯъ кард дасти оҳанӣ сохтанро. ин аввалин одамест ки дар ин шарту шароит дасти оҳаниро бо як даст сохт. хеле худи Ваяна мегӯяд ки ин даст электродҳое дорад ки аз майнаи сари ӯ мавҷҳоро қабул мекунад ва ин даст ба кор медарояд. чихеле мебинед ин инсон дар ин шарту шароит чӣ чизо месоза. на танҳо барои худ ин дастро сохт, боз дасту пой барои дигар инсонҳои маъюб месозад. шумо танҳо фикр бикунед ки дар ин шарту шароит чӣ чизо сохт. одамоне ки дар шарту шароити хуб, ақли солим ва ҷебаки ғавз чӣ чизо месозанд. бо ҳамин навори мо ба охир мерасад. то наворҳои дигар, сарбаландӣ, хонаободӣ, бо ҳар яке шумо хоҳонам. фикри ҳар яке шуморо бародаро оиди ҳамин мавзӯъ дар комментария интизорам. лайкро ҷиқида пачиқ карда, агар подписатсия кардагӣ набошед, подписатсия карда обуна шавед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.